лоиқ ту дуюм муҳорибаи худро зидди алекс мартинес чӣ гуна баҳо медиҳӣ баъди якум муҳориба ту тарафҳои сахт ва сусти ӯро медонистӣ дар ин муҳориба дар стили ӯ ту чӣ тағйирот дида тавонистӣ дар ин муҳориба ягон чиз дигар нашуд танҳо ма камтар фаъолтар кор кардам чунки дар муҳорибаи гузашта ман муҳорибаро контрол кардам аммо намедонам барои чӣ доваро натиҷаи муҳорибаро дигар гуна баҳо доданд ва барои ҳами и дафъа ма каме фаъолтар кор кардам ва рақиб ҳам и дафъа худро каме хубтар нишон дод чӣ хеле ки ту қайд кардӣ натиҷаи якум муҳориба туро дилхунук кард ва и дафъа низ муҳориба фавран ба анҷом нарасид ва ташкилоти пифел доимо қарорҳои худро дер мебароранд аз ҳамин сабаб вақте ки ту қарори довароро интизор будӣ ту хавотир будӣ ё не ҳамон лаҳза дар сари ту чӣ фикр буд дар якум муҳориба низ ма фикр кардам ки ма ғолиб шудам ма ба ичи сад фоиз боварӣ доштам ма фикр кардам ки ҳозир дасти маро мебардоранд аммо қарори онҳо хеле дер давом дод ва дар охир дасти ӯро бардоштанд ва аз ҳамин сабаб и дафъа вақте ки онҳо боз натиҷаро кашонданд ма фикр карда худ ба худ гуфтам чӣ боз ғалабаро ба ӯ медиҳанд не ки и дафъа доварони флорида рафтори бо адолатона карда қарори дуруст бароварданд формати пифел каме аз дигар ташкилотҳо фарқ мекунад дар пифел дар ҳашт моҳ шумо бояд ки чор муҳориба гузаронед ва ҳозир қисми зиёди корро ту паси сар кардӣ ва туро танҳо финал интизор аст ва ту ҳис мекунӣ ки аз китфони ту вазнинӣ афтид ту худро сабуктар ҳис мекунӣ чунки ту аллакай се муҳориба гузарондӣ ва танҳо як муҳорибаи дигар мондааст медонӣ и чиз албатта ки душвор аст чунки ту тамоман худро ба роҳат ҳис карда наметонӣ бисёриҳо мегӯянд ки зуд-зуд ҷангидан хуб аст ку не ки онҳо намедонанд ки вазнпартофтан чӣ гуна душвор аст и хеле амали душвор аст ва барои ҳамӣ хуб мешуд ки агар ҳадди аққал дар се мо як маротиба муҳориба мегузарондем не ки бояд ба ҳамаи ин чизҳо одат кунӣ медонӣ мо ба ҳамаи ин мушкилиҳо одат карда метонем лоиқ ту муҳорибаи рауш ва коллардро тамошо кардӣ чунки бисёриҳо мегӯянд ки доваро қарори нодуруст бароварданд ва агар ту тамошо карда бошӣ фикрои худро ба мо оиди ин муҳориба мегуфтӣ ма танҳо охири дуюм ва пурра сеюм раундро тамошо кардам ва ба назари ма рауш хубтар ба назар мерасид не ки дӯстони ма ба ма гуфтанд ки дар якум раунд ва дар аввали дуюм раунд коллард хубтар буд худро хубтар нишон дод аммо худи ма муҳорибаро пурра тамошо накардам мо ҳамамон дидем ки ту дастгирии хеле калон доштӣ ҳам дар бруклин ва ҳам дар ин ҷо мухлисони зиёди ту ҳузур доштанд шумо мухлисони хуб дорен ва онҳо бо садои хеле баланд туро дастгирӣ карданд ба мо гӯй ки дастгирии онҳо чанд қадар барои ту муҳим аст ва и чиз ба ту қувва ва мотиватсия медиҳа ва то чӣ андоза ту онҳоро қаноатманд кардан мехоҳӣ албатта ки и чиз сахт мотиватсия медиҳа онҳо тоҷикҳо беҳтарин инсонанд не ки аз дигар тараф и чиз каме фишор меора чунки ту медонӣ ки туро чанд қадар одам тамошо дора чанд қадар одам барои дастгирӣ ту омаданд ва ту бой додан намехоҳӣ иштибоҳ карда намехоҳӣ ва и ҷавобгарии калон аст не ки албатта ки бисёртар мотиватсия медиҳа чӣ гуна одамо хурсандӣ мекунанд сахт илҳом мебахша масалан ҳар дафъа баъди муҳориба ман назди онҳо мебаром ман мебинем ки онҳо дар чӣ аҳволанд онҳо ҳатто гап зада наметонанд чунки аз дост задани зиёд овозҳояшон гирифтааст ва и чиз хеле маро хурсанд мекунад ва ма танҳо суханҳои хуб гуфта метонам лоиқ мо туро барои ба финал гузаштан табрик мекунем ва туро дар финал мебинем то боздид раҳмат